аз дили шикастаи пораиним сӯхтаам, мерави гӯш накарда ҳарфои нагуфтаам. Сар доди дасти ман, гирифти дасти дигар, имшабу ғами ту нахуфтаам то саҳар. азоби ишқи ту дили маро пора кард, чашмони тари ман сӯи осмон зора кард. бибор борон, бибор борони найсон, бибор аз он сангин ашконамро кун пинҳон. хонаи торик, ҳавои абрнок, нишаста интизор, сари вайрон дили чор. аявал ҳама чиза ба ҷо кади ту ҳаром, имрӯз партофта рафти неки захмумадамон. имшаб ба ёди ту ва пиёну баробин, бутулкаи шароб бе ту будай вазбин. гӯё ки ай баданам чизера канда бурдан, ҳамаи орзуҳом амал нашидан. ғам дорум, а дар дорум, а бадию коройт наметонам сара бардорум. а шабой бехоби ва рӯзой бари азоба дидам, ай пушти тӯи ҳаром чӣ гапое нашунидам. ай изо мекашидам байни ҷуром ву гумарус, май ҳозида қошош тату ба ҷои усмай ҳозию дига шидай. духтараки савримени абубакр барот мемурзадаги айтраеми беки ма чӣ гуноҳ кардам ки тай барам рафти ба рафтан ку рафти ақалан ти як бор хай мегуфти ки баъди рафтани ту гапҳои гуфтаи ту да ёдам мезад яке алвидо гуфтани ту. ҳичи нагуфта ту рафти ма сабаб мековам, охи барои чӣ ҷавобе намеёвам. ту даки ҷои намедонам чӣ азобу дардай, ту як гереб машинави агар баргар. аз студияи шаҳром